саломи саршор аз меҳру муҳаббату самимияти ман ва аҳли эҷоди барномаи хаёли сабзро аз ноҳияи зебоманзару дурдасту кӯҳистони Файзобод қабул намоед. дӯстону ҳамватанони азизу иззатманд, чанд рӯз пеш ба телефони дастиам занг омад. садои як зани дардманд ба гӯш мерасид, ки гирья мекард, дарди дил мекард, роз мекушод. ӯ воқеан дар шароити вазнини зиндагӣ қарор доштааст ва имрӯз мо тасмим гирифтем, ки кофта кофта хонаи он модару он зани дардмандро пайдо карда ба суроғаш биёем, ба дидораш биёем. моро ҳамроҳ бошед, дӯстони азизи ман. меравем ба хонаи он модари азиз, ки аз рӯи гуфтаҳо, аз рӯи нақлҳояш бемор асту дар бистари беморӣ ва гузашта аз ин дар шароити вазнини зиндагӣ қарор дорад. Ина аскари овардагиам ай дедомай соҳибам надорам. Хромар спина поднимается. Ами мейлит гуфта чӣ монданаш диагноз нерви чизиш вайрон шудагия, даст пуш кор намекунад. Яъни гражданин Тоҷикистон шудагия, айб отказ кард, гражданин Тоҷикистон шудагия. Бинам ҷара харидем, зиндагӣ дорем. Хай кӯдако калон шиданаку бачаҳо яташ духтарма шудодагиам бачаам хизмат дар 8 моҳ шид хорук да хизмат мекунад. пенсияира инвалиди дуюм группа кардиам. Ман 5-6 сол шид пенсия мегирам. Айми 96 буд, 110 сум шидааст. 110 сум ихери инвалидаи бояд якум группа бошад. Рагаша наметунад. Умуман май худиш ягон чӣ хӯрда наметунад, даже чойша трубка катиай се вақт авқотча ами келин хушук кати дадааш мемонад. худиш ягон чида да дастиш қапида наметунад, и дастушам корам намекунад. И гӯшт да танаш мондагӣ нест. майра хай мешӯем вообще аз скелет чидагия, холди гӯшт рехтагия, ине ки хайм дили ҷигариш ба қуввата. Чиро дӯст медорем? Мясо. Крышечка. Ето. Ҳоле бинам марғ киндук дорум эҳтимол. Мехарем чихе бугу ма кор инам як пода қишлоқа мерам 100 сум метиҳам, 100 сум худиш пенсия мегирам. ҳозир дар телевизору бега бачаҳо гуфтаистиян ҳам хираёни Файзобод помӯш омада номуш навистагия. ма ҳами ҷамоатаку ҳами ҳозир хай кашокаш дарем. Помощь должна быть, но не дают. ма албатта ку ба ҳами ҷамоат Фирдусмурод Алида ма дар ҷаноб жалоб менависам. барои чӣ ана ёрдам намекунам? бояд ҳамира бо камтар пеш мешинад. биё ёрдам ҳами бояд ки ай кисашон намекунад ва ёхи ва ёро давлат ёрдам мекунад, помощрӯй мекунад. бояд ҳамира ақаллан ячи битиян ки ман як чизим қафо бизанам. ма худам вақт ҳамада қинай, ҳеҷ кас намега ки ҳама осонай. ҳама не ки худам хай саломатим ҳаст меҷимум. як даҳанон як замин агарот мекунам. Пенсия копейки.
просто ма амида бояд ки апа як так ёрдам кунам биан врачо бубинамш гурӯҳи якумш кунам ама баъд як каровати медитсине ход пул қати боша ход чӣ қати боша мада барои худаш қапида ақалан камтарак то бихӯра мисол ма як ҷуда кор кардистам ба сар як чӣ ина келин як нунбандӣ дора як чӣ раҳмат ини суҳроб ози хонаҳои пушти мара бинӣ мо дар чӣ аҳвол будем ҳамин суҳроб ҳамиҳо мо якҷо ки хай ҷо кардем шон доштем возможност пул доштем и кор мекард ма кор мекардам ана ҳамин бада хонаҳо мо омади ҷадидан ҳамиҳо инами хонара ҳамин қайёрда мекунанд аи зиёд дигар хай ӯ ҳам зиндагӣ доранд бечора ё пул роӣ кардан ҳамин кирпич харидем ҳамин хонаҳоро сохтум ҳаминра ҳамин хонаҳои разваду хеле қафо харидагим иҷо овардам дедомай агар ма соҳиб недошт москвада ягон ҷода ма ира хай як соҳиб гуфтане ки мада ира ма партуфта наметавонам ма як бор ҳамҷо муроҷиат кардам мара гуфта наметавонӣ бонӣ карда бар дар хонаи чизо биспоруш пиронсолон ана баъд бовар ки ток зад ма 30 сол шуд зиндагӣ дорам қатъи ана духтар дорам аин ки ҳамихе нигоҳш мекард ҳамихе ҳуҷ мекард хай келин ма диди майда духтари ман хе бузбала буд худодворе ҳамихе ҳуҷ мекард мебурд сарша мешуст тозаш мекард меовард ҳуҷ мекард берӣ меравана ки духтарам синни солаш гирифт шуш додум уже кӯдак дора бачаш яксола шуд ҳамин тақдириш дараи дурда будай хай ӯ ҳам зиндагӣ дорад дер меои хабарш мегирам худ дид дар ноҳияи дӯстия гаравтӣ тарафи ҷиликӯл ана яке ваё хай паи зиндагишонана ки ин зиндагӣ май инра ма бояд то вақти яй ма ҳастам бояд нигоҳш кунам шаво не хай 1 соат 2 соат хоб меравам монда шуд бедор мекуна ки и хел хобм кун и хел хобш мекунам бо бедор мекуна ки ба пушт хоб кун диагнозиш мега табобатнашаванда як то ҳами дилиш ай кор мондана худо чанка умре дода боша ҳамихе мерава яке пенсияш кардан овардам ино ира дуюм группа кардам пожизни дуюм группа охи дар дуюм группа ҳеҷ дар ягон қонуни ягон на толка дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми ҷаҳон хеле одама инвалиди дуюм намекунанд якум группа бояд инвалид бошаи и пенсия якум группара бигира дар ҷамоат дар қайд мондагӣ меша ки ман хе шароити вазмин дорам ягон ҷо ҷумида наметавонам хай баъд нашидна келиндор шудем 3 сол шуд ки келин дар бар майне ки иноам фарзанди як кас ҳаст маро мегӯянд ки мо зайқафои зиндагӣ мо чина кӯдакдор шудем ино ақафои кӯдаки хушон будаван ақафои касалӣ ма ҳамихи дар дашти арасот мондам дама пода мерам подаи қишлоқ 60 сум метиҳам меорам ҳамиҷа бонӣ мекунам наздики ҳамин хона мисола 100 200 гова мо ба сари ваё медавам и келин мега ки биё ина берун буровардан дар кор ё ман наметавонам пан песалиш кардан дар кор ира ҳучу пас кардан ҳамин касала оператсияш кардан ана бачадонаш оператсия кардан амо врач мара извинение пурсид ки мо ҳамира вақти дурумша духтанда ошибка кардем дар нерви системаш сӯзан задем аймун наводчои камта бурезанида ана ин камта бурезиш ана ош
тамошобинони азиз, ин курсие ки шумо мебинед, дар ин курси ҳамон модари азизу бемор менишинад. бубинед ҳоли ин курсиро. агар одами сиҳат дар ин биншинад, фикр мекунам ки аъзои баданаш дард меёбад. чӣ гуна дар ин олияхон менишинад, чӣ гуна хуб ҳавои тозаро нафас мекашад, ин фикр кардан ва тасаввур карданаш амри муҳол аст. агар нафаре ки имконият дорад, шароит дорад ва мехоҳад ки дастгирӣ кунад ин модари дардманду маъюбро, пас мо суроғаро медиҳем ва ё рақамҳои телефони шавҳари олияхонро ба шумо медиҳем ва дастгирӣ кунед, албатта аз рӯи шароиту имконият. тамошобинони азиз, деҳае ки мо омадем, яъне деҳаи даштакиёни ноҳияи файзобод ҳатто қувваи барқ надорад ва тасаввур кунед ки дар бебарқӣ як модари дардманд ки рӯзи дароз дар бистари беморӣ аст, чӣ гуна рӯзро шом ва шомро саҳар мекунад. воқеан душвор аст ва шояд аз дард, аз ғам, аз ғусса олияхон дилгир шавад, аммо чӣ суд? сабр мекунанду зиндагӣ менамоянд.